Ассалому алейкум бародарон ва хоҳарон азиз, шумо блоки тоҷиконро тамошо карда истодаед ва мо видеоҳои шавқовару муфидро эҷод хоҳем кард. эй ашк, оҳиста бирез ки ғам зиёд аст. эй шам, оҳиста бисӯз ки шаб дароз аст. имрӯз касе маҳрами асрори касе нест. мо таҷриба кардем, касе ёри касе нест. ҳар марди шутурдор увайси қаранӣ нест. ҳар шишаи гулранг ақиқи яманӣ нест. ҳар сангу гул гавҳари ноёб нагардад. ҳар аҳмаду маҳмуд расули маданӣ нест. бар мурда дилон паҳн мадеҳ хеш наозор, зеро ки абуҷаҳл мусалмон шуданӣ нест. бо марди худо панҷ маяфкан чун намруд, ин ҷисми халил аст ки оташ заданӣ нест. хушнуд нашав душман агар кард муҳаббат, хандидани ҷаллод зи ширин суханӣ нест. ҷое ки бародар ба бародар накунад раҳм, бегона барои ту бародар шуданӣ нест. сад бор агар доя ба тифли ту диҳад шир, ғофил машав эй дӯст ки модар шуданӣ нест. Шамси Табризӣ. Шамсуддин Муҳаммад ибни Али ибни Маликдод, соли таваллуд 1188, шаҳри Табриз ва марг 1248. ориф ва мутафаккири форситоҷик, аз ҷавонӣ ба тасаввуф майл намуд. сипас ба мусофират баромада, дар сафарҳои тӯлониаш бо бузургону пешвоёни маънавии шаҳру кишварҳо вохӯрд ва бо таълимоташон ошно шуд. Шамси Табризӣ бо Ҷалолиддин Румӣ шиносоӣ пайдо карда ба ташаккули ҷаҳонбинии ӯ таъсири азиме расонид. табиати озодидӯстонаи Ҷалолиддин Румӣ, ки дар доираи танги афкору ақоиди шаръии тазйиқ меёфт, ба мадади таълимоти башардӯстонаву озодихоҳонаи Шамси Табризӣ роҳу равишти дигар гирифт. Шамси Табризӣ назариёти мутарриқе ба вуҷуд оварда буд, ки дар он инсони комил аз ҳама мавҷудот болотар гузошта шудааст. қисме аз афкору ақидаи ӯ дар мақолоти Шамс инъикос ёфтааст. Ҷалолиддин Румӣ дар осори худ Девони Шамси Табризӣ ва Маснавии маънавӣ номи Шамси Табризиро абадӣ гардонидааст. бародарон, ин буд ғазалиёт ва каме маълумот дар бораи Шамси Табризӣ. Дар охир пайвандҳо мегузорем навор дар бораи зиндагиномаи дигар бузургон, то ки ҳар як тоҷик бузургони худро шиносад. бародарон, агар навори мо ба шумо писанд омад, лайкро пахш кунед ва обуна шуданро аз ёд набароред. Сарбаланду хонаобод бошед.